салому дуруд ба кулли ҳамватанон, дӯстон, бародарон ва хоҳарони азиз, ҳамаи шуморо ба шабакаи худ хушомадед мегӯям. шоир мефармояд: кардам аз ақл суоле ки бигӯ имон чист. ақл дар гӯши дилам гуфт ки имон адаб аст. як ду се рӯз ки дар ин хонаи танг меҳмонӣ, бо адаб бош ки хосияти меҳмон адаб аст. ҳамватанони гиромӣ, чӣ гунае ки мебинед тоҷикистони мо, пойтахти азиз мо, шаҳри Душанбе рӯз ба рӯз пешрафт карда истодааст ва ман тарафдори он ҳастам ки ҳамин ҳамватанони гиромии мо, бародарону хоҳаракои мо мисли ҳамин пешравии Душанбе фикрронишон, ақлронишон ва тарзи истифодабарии ҳамин шабакаҳои интернетӣ, Инстаграм, Ютуб, Фейсбук, дигар чизон пешрафт кунад. масалан, як камбудие ки ман ҳозир ба шумо мегӯм, ин аллакай шояд ба назари баъзеҳо оддӣ товар, лекин ин зарараш хеле зиёд аст, зарараш калон аст, ба ҳама таъсир мерасонад. дар ҳамин шабакаҳои интернетӣ мебинед блогерҳои ҷиндӣ, блогерҳое ки бемаънӣ ҳастанд, наворашон маънӣ надорад, ягон пешравӣ надорад, аммо онҳо тез дар ҳамин Тоҷикистон машҳуру тез дар ҳамин Тоҷикистон соҳиби подписчикҳои зиёд мешаванд. ин аз сабаби чи аст? аз сабаби он аст ки дар Тоҷикистон масалан саводи ҷавонҳо, саводи наврасо хеле паст шуда истодааст ва ин гуна блогерҳоя дастгирӣ мекунанд, ба онҳо подписатсия мекунанд, дар видеошон лайк мегузоранд, ба якдигар равон мекунанд ва ба онҳо тақлид мекунанд. ва шумо аҳамияти як кас ки як навори тарбиявӣ мекунад, як наворе ки ба ҷомеа, ба насли наврас як фоида дорад, онҳо кам дастгирӣ мекунанд. яъне ки видеоҳое ки бемаънию бемазмун аст, тарафдорош зиёд аст. дӯстони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш, хоҳаракон, додаракон, ҷиянакои худтона фаҳмоне ки дигар ин гуна блогерҳоя дастгирӣ накунанд, видеоҳои онҳоя тамошо накунанд, чунки аз но ягон фоидае ба даст намеоранд. як видеое ки забономӯзия ёд метиҳад, касбомӯзия ёд метиҳад, забони англисӣ, дигар ин чизакоя аз худ кунанд, рӯз ба рӯз пешрафт кунанд, тарзи забономӯзишон, тарзи суҳбати забони англисишона хуб кунанд, ин ман фикр мекунам ки ба онҳо фоидаи калон дорад. хуб дӯстони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳамин суханҳои ман аҳамиятиянд, иншоаллоҳ фоида дорад ба ҷиянако, ба хоҳарако, додаракои шумо. ташаккури зиёд барои тамошои навор. агар ягон гапи пастро баланд гуфта бошам, аз шумо узр мехоҳам. худо нигаҳбонтон бошад бародаро. дар куҷое ки набошед, дар коротон пешравӣ ва муваффақият хоҳон ҳастам.